Э афтоҷон дар шӯлаҳот сӯхтам, дари баҳор ай гармира пухтам, оташи ишқат ба дил афрӯхтам, э сӯхтам, э сӯхтам, э сӯхтам. Э бовар ки ая хелофизода бай бисёр хондуме. 2 соат 3 соат чит хондуме. Инам таксио мерафтан меомадан, мерафтан меомадан. Имрӯз чӣ гап айда меяна мерава? Учам зани утам ҳамин қишлоқ модам як база мекардан зур буда. Як вақт гап бошана мераванд меян, мераванд меян, ака биёбурем, ака биёбурем, безорут мекунанд. Ҳозир дар куре, дар вақти дар кури бо ягон чӣ намеояд. Ина нигоҳ бо ман намекунанд, хелошка якҷо ман мекунанд. Охи юх мошина хичон меҳнат кардан, хичон хардиян. Меҳнат ки бухар мегардисм када дӯстат. Ҳа-ҳа-ҳа када. Бо худо ба худо биханд багана биштум абҷа. Ай омадӣ. Э ин омадӣ хайрат. Буши рафтем. Ман ба ин вана ягон ҷо намерам. Чия? Ин вана қадима куҷо мерам? Чӣ хеле вана? Бо ин мошин ба тура ванай? О, қафош ранги вана, пеши ранги мана, лабавоиш пури лой, шофёра бигӯ хушнуд го кунад, дар ягон ҷо бо назана. Э, иҷа биё кана? Ой, бо ин мезана. О, мезана. Ау тараф биё бишин иҷида. Кадом тараф мерӣ? Тунам пеш чанорро мерам. Ҳам ту чанорҳои боло? Болои поёне фарқ надорам, ҳамҷа мерам. О, как раз мо ҳам боло рафтесем, то ҳамҷаро мебирем та. Тез барен ма. Бур накушед ма то ҳамҷаро. Ин бача устай кух, ман метарсам, э, ай. Хайрат ин мошини ту вана буде, агар умалик мешид, оли кима чӣ хеле ҳай мекардӣ? Ҳамҷа ман кака. Игул ман аз нашун меян шапалоқ мзанане. Ина фуро. Чанд пул шид? Мо айти пул намегирем, фуро. Баро чӣ? Ҳамун шапалоқи задагим бас айта. Ва, сади телефони кияи? Телефони отам. Ба чӣ тамошо дорӣ? Нека, медвед Маша. Маша медвед. Маш медвед. Ту майдаки хеле чиза тамошо мекунӣ. Зурай ку? Ҳаме кие ку Маша? Ҳам хирс азоб метия, ку ғам метия, ма ҳам маъқулай, ма бирояму. Э, сади, мактаб рафта будӣ? Оз без бикушам шуд, бе бикушам шуд. Чия? Мактаб рафта будӣ? О, ӯ рӯз рафтум, рӯзи 23 рафтум. Чӣ ту неомдӣ? Ак тарсидӣ ки падарка меёрӣ гуфта. Хана трам ба ҳашти марда набиёр, мешем растчор. Як ба як мешем. Ман рафтанӣ нестам охи. Шумо 18 нафар духтарен, кадомиятите падарка мехарам метон? Э, сади, мактаб рафта будӣ, маълима шеър додакта? Не, ман медонам чӣ гуфт. Гуфт ки Саъдӣ гуфт, ту бара барои баҳоре ку, баҳор, ин дарахтҳо мешкуфанд, борон мегиранд. Дар бораи ҳамин чиё ягон чизи фикрта нақл ки бинавис, биёмоду гавзан. Мада ку анамиққа коғазда шеър нависта. Во, вай чӣ хеле коғазай? Анам қадар коғаз, анамиқ қадарда ку навистак медонӣ чӣ? 7 шин, 8 шин, 9 шин, 10 шин, 11 чин, то 15 чина навистаема. Ман намедонам чия. Э, чӣ хел чия? Ту аз ёд ку, вай баъд дар назарат наметова. Осон ай. Ол аз ёд мекунем ша. Э, биё сади шонгонбас бозӣ мекунем? Шонгонбас? Биё. Як, 2, 3. Шонгонбас, какой приказ. Э, Шонгонбас, какой приказ. Э, фақат хеле наку. Ина ман сӯхтум, аки дуромадам рафтум. Эй себаки гармии ман, дар гармиё ҷонум, эй себаки хушрӯи ман, дар хушрӯгии ҷонум. Бовар ки севам қимат ҳеҷ ки 5 сомон додум, як дона сев додане. Хай хушрӯ севи, хай меарзиву, ки тарибадам неда охи. توبه کردم این دختر همسایه نیسته؟ منیژه نیسته؟ با همی جایی نکم بیزور کردیم بچه من دلش گر بچه من خورده هر روز دارم خونه من یه توچش باشه خونه داره نداره چی میکنه در اینجایی؟ ای السلام علیکم سعدی. و علیکم همسیفی سعدی. Ҳамин ҳар ди ту ку безор кардем. Шумо дига кор надоред. На дарс мехонед, як баъди мактаб омада як ҷо биши бихон, як китобта бихон. Рӯзи дуроз дар ҳаминҷа бозӣ карда мешинани, бо телефони мара гирифта боз. Чӣ ба телефони мара меразӣ? Маша Медвед тамошо кардам. Маша Медвед тамошо кардам. Хитон ҳартон ранги Маша Медведе. Безор кардед. Синфи 5 дине ақл доред, надоред? Нака гиря кардаги, ай бабидон. Инам дихтаи қадиам намешай. Накунед дига отари. Ото очар мепурса ки ту куҷо мераи, чӣ кор мегирӣ? Ҳо, мегум хонаи Саъдишон мерам. Хонаи Саъдишон мерам. Хай як бора, ду бора охи. Гиря нака. Ман ҳесева буги биха. Ятай. Э бо дилши да месӯза, э ятай гуфта. Ҳар то ду била кунем бихӯрем. Хона биё баъд. Э бе ду била кунем? Э гӯш кун манҷа. Пеш дедом бирай корчаку амро буги биё, баъд ди тақсим мекунем мехӯрем. Бо ма томо омада нагазиша. Во, нагазиша. Ман ранги ту нестам. Нагазиша. Отаи ман сев дошт, аммо дандон надошт. Очаҷон дандон дошт, аммо сев надошт. Себа ларзонем, баргаш нареза, баргаш греза, манижа бигреза. Нани нани на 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 на. Марамат, марамат. Ва Саъдӣ, охи чия қаҳр мара додӣ? Ай хита бичанха, ай мара би. Агар отаи ман мебуд ку, мара сев медод ку, ман хе булак мекардам, калон шатра медодум, майдаша худам мегирифтам. Ба ман чӣ кор кардам? Калонша худам гирифтам, майдаш ту додам. Омадӣ бача? Омадам бачаҷон, омадам, омадам. Обед кардӣ бача? Не, охи, очи шуморо нигоҳ дорум. Э, бачаҷон, чӣ хел обед накардӣ? Ма, и севака хӯр бача, ма, не. Эй, раҳмат. Ҳола истома тоза кунем бачаҷон. Ин рӯз оча мо 3 та 5 гирифтам. Чанд дарс хондӣ бача? 5 та. Хӯрия. Аҳа. 5 та дарс хондӣ? 5 та дарс хондум, 3 та 5 гирифтам, бо 2 та 4. Молодец. Ай фани чӣ 5 гирифтӣ? Як та варзиш, тарбияи ҷисмонӣ гирифтам 5, вай мусиқӣ аку, мусиқӣ, суруд хондум, вай да 5 гирифтам бо. Молодец. Таълими меҳнат гирифтам, ай вай 5 гирифтам бо. Ам 3 та 5 гирифтам. Э бача, мара гӯш кун. Молодец, қанта зану кӯшиш кун, ай алгебра 5 гир бача. Ай ҷуғрофия 5 гир. Ай гуфти гапо англисӣ, ай математика, ай ҳамин чизо кӯшиш кун 5 гири бача. Анами муаллимо 5 намемонанд. Барои Фақат чӣ? 3 мемонанд, 2 мемонанд. Намедонам. Чӣ ба? Ёча, як савол дорам. Ҳамин ростае ки ҳамин шутур агар 40 рӯз нанӯша, ҳамин хел мегашта гуфтан шутур. Муаллимомон гуфтан, хел савол дода. Туғрӣ гуфта бача муаллима. Росте? Шутур 40 рӯз об нанӯша мегарда. Дар саҳро кӯ пушта ҷои қоқида беовида мегарда. Не ки худмон дар хона як шутур дорем бачам. Як рӯз нанӯша мемра. Занак, араки ман кунӣ?